ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон маъзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. зиёда аз 13 сола мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар роҳи бунёди ҷомеаи демокративу ҳуқуқбунёд гомҳои устувор мегузорад ва халқи тоҷик дар партави сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба дастоварду музаффариятҳои беназир ноил мегардад. Иброҳим Назруллозода шарҳи бештар медиҳад. мардуми шарафманди Тоҷикистон моҳи сентябри соли равон ҷашни 34-умин солгарди рӯзи истиқлоли давлатиро бо шукӯҳи идона ва муаррифии дастовардҳои дар ин айём ба даст оварда истиқбол мегиранд. дар ин муддат ҷумҳурии Тоҷикистон бо азму талошҳои ҳамешагии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама самтҳо ба дастовардҳои бузургу беназир ноил гардидааст. аз ҷумла дар соҳаи маорифу тандурустӣ, сайёҳӣ, меъморӣ, варзиш ва дигар соҳаҳо ба марҳилаи рушду пешрафт ворид гардида, тадбирҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфтанд. сатҳи зиндагии сокинон ба маротиб беҳтару хубтар гардидааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон барои расидан ба 4 ҳадафи стратегӣ, раҳоӣ ёфтан аз бомбасти коммуникатсионӣ, таъмини истиқлолияти энергетикӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии мамлакат қадамҳои устувор гузошта истодааст. соҳаи саноат ва инноватсия яке аз манбаъҳои муҳимтарини рушди минбаъдаи кишвар ба ҳисоб рафта, пешрафти он имкон медиҳад ки сарчашмаҳои иловагии даромади буҷети давлатӣ пайдо гардида барои аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда шаванд. саноати Тоҷикистон шашмоҳаи якуми соли равон. дар шашмоҳаи якуми соли равон дар Тоҷикистон 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ ба истифода дода шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба маблағи 29 миллиону 617 ҳазор сомонӣ расид. суръати рушди воқеии истеҳсолот 24%-ро ташкил дод. ин нишондиҳандаҳо гувоҳӣ медиҳанд ки саноати кишвар ба суръати рушд фаро гирифта шудааст ва барои иқтисоди миллӣ нақши муҳим дорад. дар навбати худ рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. муассисаҳои томактабӣ дар 6 моҳи соли 2025 дар 6 моҳи соли 2025 теъдоди муассисаҳои томактабӣ ба 757 адад расидааст. дар ин муассисаҳо 118392 кӯдак таълиму тарбия мегиранд. нисбат ба соли 2024 13 муассиса ва 4422 кӯдак зиёд мебошад. ин рақамҳо нишон медиҳанд ки системаи томактабӣ дар кишвар тавсея меёбад ва шумораи кӯдакон дар таҳсил афзоиш меёбад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баланд бардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. кормандони муассисаҳои тандурустии Тоҷикистон дар соли 2025 дар муассисаҳои тандурустӣ 22150 табиб кор мекунанд. ҳамзамон 63783 корманди миёнаи тиббӣ фаъолият доранд. нисбат ба соли 2024 ин нишондиҳандаҳо 2% афзоиш ёфтаанд. рушди соҳаи тандурустӣ бо афзоиши шумораи мутахассисон дар Тоҷикистон идома дорад. яке аз самтҳои муҳими дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро метавон ба соҳаи шаҳрсозӣ марбут донист. сохтумони 7 эстакадаи нав дар шаҳри Душанбе оғоз мегардад. эстакадаҳо дар бурӯшҳои зерин сохта мешаванд. кӯчаи Шерализода, хиёбони Ҳофизи Шерозӣ, бурӯши хиёбони Ҳофизи Шерозӣ, хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Қаҳоров, бурӯши кӯчаи Назаршоев, кӯчаи Айнӣ бо хиёбони Саъдии Шерозӣ, бурӯши хиёбони Саъдии Шерозӣ бо кӯчаи Неъмат Қарабоев, бурӯши кӯчаҳои Қаҳоров бо Абай, бурӯши кӯчаи Қаҳоров бо хиёбони Абдураҳмони Ҷомӣ, бурӯши кӯчаи Қаҳоров бо кӯчаи Ҷанубӣ. ин эстакадаҳо ба беҳбуди ҳаракати нақлиёт ва рушди инфраструктури шаҳри Душанбе мусоидат хоҳанд кард. ҳар фарди комилҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ифтихор аз истиқлолият ва фазои амну суботу ватани ободу озоди хеш мекунанд.
моро месазад ки баҳри ҳифзи ин арзишҳои олӣ ва саҳмгузорӣ дар ободиву созандагии ин ватани маҳбуб пайваста талош намоем ва дарки масъулияти хештаншиносиро дар ниҳоди худ ва атрофиён бештар талқин намоем. иброҳим назлузода, баҳодур ҳасанзода барои барномаи ахбор. дар ҳошияи баргузории конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараqqии маҳсур дар хушкӣ ки рӯзи 5 август дар шаҳри авазаи Туркманистон доир шуд, рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Туркманистон баргузор гардид. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. ҷаҳони фарҳанги осиёи марказӣ ин гӯша намоишгоҳи санъату ҳунар ва дастовардҳои хоси Тоҷикистон аст ки дар ростои баргузории конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯ ба тараqqии маҳсур дар хушкӣ дар шаҳри авазаи Туркманистон ороста шудааст. Тадбири мазкур аз 5 то 8 моҳи равон идома карда дар доираи он бо мақсади таҳкими ҳамкорӣ ба муносибатҳои ҳасана байни халқиятҳо аз ҷумла Тоҷикистону Туркманистон ҳамоишу чорабиниҳои судманд доир гардид. Баргузории рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар ин кишвар натиҷаи ҳамкориҳои мутақобилан судманди ду кишвари ба ҳам дӯст дар заминаи сиёсати бобарони сарони давлатҳо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимухамедов мебошад. фазои тоҷикона ва пурфану серранг рӯзҳои фарҳангии осиёи марказиро барномаи аҳли ҳунару санъати Тоҷикистон ва намоиши дастовардҳои саноатии кишвари мо шукӯҳи хоса бахшид. аз таронаҳои классикии тоҷикӣ то рақсҳои анъанавии ҳунармандон дар ин ҷо на танҳо санъати саҳнавӣ балки ҳунарҳои мардумӣ ҳам муаррифӣ гардиданд. кандакорӣ, гулдузӣ ва албатта таомҳои миллӣ ба мисли оши палов, самбуса ва дигар хӯрокҳои хоси миллати тоҷик муаррифкунандаи анъаноти ин миллати кӯҳантамаддун ҳисобида мешуд. ҳамин гуна садои сурнаю карнай ва оҳангҳои мафтункунандаи фарҳангиёни Тоҷикистон фазои намоишгоҳи молҳои саноатии кишоварзии таомҳои миллӣ ва ҳунарҳои мардумии кишварҳои Осиёи марказӣ ва Озорбойҷонро шукӯҳу ҷалол бахшид. Таджики всегда очень красиво, очень благородно поставляют со своими творческими, своими национальными обычаями, они всегда отличаются. Поэтому очень благодарны мы им, таджикской делегации, таджикской группы, творческой группы, таджикским артистам. Низкий поклон. дар ин ҷо ҳар як гӯша таърихи худро бозгӯ аст. таърихи мардуми меҳнатдӯст бо фарҳангу қадимӣ ва ҳунарманду соҳибистеъдод. дар растаи намоишгоҳи Тоҷикистон дар шаҳри авазаи Туркманистон гӯшаи алоҳидаро дастовардҳои соҳаи саноат ва намунаи маҳсулоти истеҳсол гардидаи кишвари мо ташкил медод. бошандагон ва меҳмонони Туркманистон аз ин ҳама дидан карда ба маҳорати кадбонугӣ ва ҳунару истеъдоди табиии миллати тоҷик баҳои баланд доданд. Тоҷикистон бо фарҳанги бостонии худ на танҳо муаррифгари таърих аст, балки равзанест бар рӯи дӯстӣ ва ҳамбастагӣ дар минтақа ва ҷаҳон, таъкид намуданд иштирокдорони ин тадбири сатҳи баланд. бо мақсади ҷалби бештари насли наврас ба таҳсилоти томактабӣ дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо бунёди 10 кӯдакистон ба нақша гирифта шудааст. ҳоло кор дар ин самт ҷараён дошта, аксаран дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор доранд. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. яке аз самтҳои афзаланоки сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон рушди ҳамаҷонибаи кӯдакон ва муайён намудани шароити мусоид барои таълим ва тарбияи онҳо маҳсуб меёбад. бо ташаббус ва дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саросари кишвар сохтмону ба истифода додани муассисаҳои томактабӣ аз ҷумла марказҳои инкишофи кӯдак бо маром идома дорад. дар ҳамин замина дар ноҳияи кӯҳистони Мастчо низ корҳои назаррас ба иҷро расонида мешаванд. танҳо дар соли ҷорӣ бо мақсади омодагӣ ба соли нави таҳсил ва дар доираи ҳамкориҳои судманди давлат ва бахши хусусӣ бунёди 10 маркази инкишофи кӯдакон ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. иншооти нав дар деҳаҳои эсизи поён, ғузн, ронҷ, рогиф, роғ, валиғон, деҳманора, лангар, пашкеф ва сабақ бунёд мешаванд. бо ба истифода додани ин марказҳо шумораи кӯдакони синни томактабӣ аз 3 то 6 сола ки ба муассисаҳои таълимӣ фаро гирифта мешаванд ба таври назаррас афзоиш хоҳанд ёфт.
айни замон теъдоди умумии кӯдакони синни то мактабӣ дар ноҳия 2892 нафар буда бо фаъолияти марказҳои таъсисёфта 22,4% онҳо ба таълим фаро гирифта шуданд. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 15,4% зиёд аст. аз ҷумла кӯдакистони наве ки дар деҳаи обурдон ки барои 80 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст дар масоҳати 478 метри мураббаъ бо 8 синфхона ва тарҳи муосир сохта шуда дуошона хоҳад буд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти муҳими иҷтимоӣ ҷараён дошта ба нақша гирифта шудааст ки он то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор бигирад. бунёди чунин иншоот танҳо як иқдоми ҷудогона нест, балки ҷузъи муҳими стратегияи дарозмуддати кишвар оид ба таъмини рушди устувори соҳаи маориф, афзоиши дастрасии кӯдакон ба таҳсилоти босифат ва таҳкими пояҳои маърифатии ҷомеа мебошад. бо роҳандозии чунин ташаббусҳо на танҳо мушкилоти дастрасии кӯдакони дурдасттарин манотиқ ба таҳсил бартараф мешаванд, балки барои рушди камоли насли наврас, пояҳои ояндаи миллат шароити беҳтарин муҳайё мегарданд. ин ҳама таваҷҷӯҳи хоса аз сиёсати хирадмандонаи роҳбарияти олии мамлакат гувоҳӣ медиҳад ки маорифро пояи асосии рушди давлат медонанд. дар шаҳри ҳисор корҳои сӯзандагию бунёдкорӣ рушд дорад. ин ҳама ободониҳо ба хотири истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуда, саҳми сокинон дар ин самт арзанда мебошад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. дар идомаи корҳои созандагиву ободонӣ сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Мирзо Ризои шаҳри Ҳисор барои азнавсозӣ қариб 1,5 километр роҳи маҳаллӣ иқдом пеша карда мавриди амал қарор доданд. мунфаршкунии роҳҳои байни кӯчаҳои ин деҳа замина мегузорад то сокинон дар шароити беҳтару хубтар зиндагӣ намуда ҳаракати нақлиёт бемушкилӣ сурат гирад. мувофиқи маълумоти сокинони деҳа, ин роҳи мошингард солҳои зиёд мунфарш нашуда буд. баъди амалӣ гардидани ин иқдоми некушоиста мушкилоти сокинон бартараф ва симои деҳа зеботар гардонида мешавад. зимни вохӯрии намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор бо сокинони деҳа иброз гардид ки ин иқдоми пешгирифтаи бошандагон шоистаи таҳсин аст. сокинон бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу амният ва пуштибонӣ аз сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат ҷиҳати боз ҳам вусъат додани корҳои ободонӣ дар маҳал изҳори омодагӣ карданд. истиқлолият бебаҳотарин дастоварди халқи тоҷик ба ҳисоб рафта, соҳибихтиёриву ваҳдати сартосарӣ дар мамлакат имкон фароҳам овард то сокинони кишвар баҳри созандагиву бунёдкорӣ даст ба дасти ҳамдигар ниҳода ин ватани маҳбубро ободтару зеботар ва шукуфою дилоро намуда истодаанд. баъди бештар аз як сол Тоҷикистон 35-солагии истиқлоли давлатии худро таҷлил менамояд ки дар доираи он нақша чорабиниҳои созандагиву бунёдкорӣ ва ободонии марказу деҳоти шаҳру ноҳияҳо тартиб дода шуда мавриди татбиқ қарор доранд. аз ҷумла дар шаҳри Ҳисор низ ба ифтихори ин санаи фархунда бунёду азнавсозии 1809 иншоот ба нақша гирифта шуда ба ҳолати 1 июли соли равон 1127 тои он бо маблағи 286,1 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст ки иҷроиши нақша 62,3% ташкил медиҳад. корҳои бунёдӣ дар боқимонда иншооти ҷашнӣ идома дорад. аз ҷумла мунфаршкунии роҳҳои маҳаллӣ дар дигар деҳаҳои шаҳр низ ба нақша гирифта шуда давра ба давра амалӣ гардонида мешаванд. рушди саноати сабук, баланд бардоштани сифати маҳсулоти ватанӣ ва ташкил намудани ярмаркаҳои фурӯши сару либоси мактабӣ на танҳо талаботи бозорро қонеъ месозанд, балки заминаи муҳими пешрафти соҳаи маориф ва баланд бардоштани сатҳи таълимро фароҳам меоранд. исмоил соҳибназариён ва баҳодири қурбон гузориш медиҳанд. дар шароити муосир ки раванди таълим ҳар рӯз ба талаботи нав ва меъёрҳои баланд рӯбарӯ мегардад, масъалаи таъмин намудани хонандагон бо сару либоси ягонаи мактабӣ аҳамияти хоса пайдо кардааст. ин на танҳо ҷузъи зоҳирии тарбия, балки унсури муҳими фарҳанги таълим ва мутамарказонии таваҷҷӯҳи хонандагон ба дарс аст. сару либоси ягона фазои баробари миёни хонандагонро таъмин намуда муҳити мактабро аз таъсири омилҳои беруна ба мисли фарқияти сатҳи зиндагӣ ва ҳолати иқтисодии оилаҳо дур месозад. солҳои охир дар Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумат ва ташаббусҳои бахши хусусӣ саноати сабук бо суръат рушд мекунад.
افتتاح کارخانه‌های دوزندگی در شهر و ناحیه‌ها نه تنها جای‌های نوی کاری مهیا کرد بلکه به قانع گردانیدن طلبات بازار داخلی با سر و لباس مکتبی نیز مساعدت کرده ایستاده است. در جمله 68 کارخانه دوزندگی که در سمت استحصال لباس مکتبی روانه کرده شده است فعالیت میبرند که اقتدار آنها پورا برای تامین نمودن خوانندگان با لباس مکتبی استحصال وطنی مطابق می باشد. در دوام 6 ماه از جانب کارخانه‌های وطنی به مقدار 1,312,000 دانه لباس مکتبی استحصال کرده شد که این نشان دهنده نسبت به همین دوره سال گذشته 50.2% یعنی که 150.2% زیاد می باشد صورت افزایش. با تشکیل و رشد استحصال وطنی امکان فراهم آمده است که مکتب‌ها و والدان سر و لباس را دسترس کنند که مطابق معیار ملی و جهانی از جهت متاع، طرح و صفت دوخت رقابت پذیر باشد. رشد رقابت در بازار باعث شده است که استحصال کنندگان به صفت متاع و صنعت دوزندگی دقت بیشتر دهند. شرکت دوزندگی گلستان دوشنبه در قطار دیگر کارخانه‌های دوزندگی جمهوری در سمت استحصال لباس مکتبی فعالیت می‌کند. برای مکتب‌های پایتخت و یک قطار مکتب‌های ناحیه‌های تابع جمهوری محصولاتی بلندصفت و با نرخ دسترس پیشنهاد می‌کند. از 1 август تا 31 август در مغازه نزدی کارخانه ما ярмарка لباس مکتبی رفته ایستاده است. توجه به محصولات وطنی زیاد شده ایستاده است. سال از سال پدر و مادرها میخواهند که برای فرزندانشان محصولات وطنی را انتخاب کنند و با این دستگیری با این اقدام هم رشد ساحه صنعت سبک را دستگیری نمایند. امروز سر و لباس مکتبی نه تنها موافق به قاعده های مکتب بلکه زیبا، براحت و به طلبات سن و سال خوانندگان موافق استحصال می شوند. این عامل نه تنها احساس افتخار و همبستگی خوانندگان را می افزاید بلکه روحیه آنها را برای اشتراک فعال در درس بلند می بردارد. همه ساله در آستانه سال نو خوانش در تمام شهر و ناحیه ها ярмарка های فروش سر و لباس و لوازمات خوانش تشکیل کرده می شود. این اقدام پیش از همه برای دستگیری اجتماعی عائله ها روانه گردیده امکانیت می دهد که والدان محصولات وطنی را با نرخ دسترس و صفت بلند خریداری نمایند. همزمان چنین چاره‌بینی ها برای معرفی محصولات استحصال کنندگان محلی و تحکیم موقع آنها در بازار مساعدت می کند. در سال 2024 حجم تامیناتی 50.2% را تشکیل داده بود. ما باوری کامل داریم که خوانندگان با لباس مکتبی استحصال وطنی سال از سال زیاد میشد، یعنی که سطح تامیناتی سال از سال بلند شده است که این نشان دهنده آن را دارد که الکی سال از سال کارخانه‌های ما برای رقابت پذیر شدن با محصولات وارداتی این هم از جهت صفت و هم از جهت ارزش تمایل افزایش دارد که این خیلی یک نشان دهنده خوب می باشد. به نظر کارشناسان تامین خوانندگان با سر و لباس یگانه مکتبی نه تنها از جهت ظاهری نظام معین را فراهم می‌آورد بلکه بر رشد حس انتظام، همبستگی و احترام به محیط تعلیم تأثیر مثبت می‌رساند. اینچنین سر و لباس موافق محیط روانی را در مکتب بهتر نموده به آموزگاران امکان می‌دهد که دقت خوانندگان را تنها بر روند تعلیم روانه سازند. در بابت استحصال نمودن لباس‌های مکتبی ما بیشتر از متاع خوش‌صفتی وطنی که جوابگو به استانداردهای داخلی و خارجی کشور میباشند، مخصوصا متاع میلان، پوکر، پارلمنت بیشتر استفاده می‌بریم که برای خوانندگان هم شینم و هم موافق میباشد. از همین لحاظ در مغازه لباس‌های مکتبی ما همه ساله از 1 август تا 31 август پورا فعالیت خیش رو برای ярмарка فروش لباس‌های مکتبی و براه مانده است و نیز ما در نزد مغازه باز دیگر لوازمات‌های لازمی برای خوانندگان لازم هستند ما به فروش مانده ایم. تامین خوانندگان با سر و لباس مکتبی یک عمل ظاهری نبوده بلکه اقدامی می باشد که در خود اهمیت اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی دارد.
рушди саноати сабук, баланд бардоштани сифати маҳсулоти ватанӣ ва ташкил намудани ярмаркаҳои фурӯш на танҳо талаботи бозорро қонеъ месозад, балки заминаи муҳими пешрафти соҳаи маориф ва баланд бардоштани сатҳи таълимро фароҳам меорад. исмоил соҳибназарён, баҳодури қурбон, ахбор. корхонаи орди ҷамъияти саҳомии кушодаи суғдиёни шаҳри Кӯлоб ки дар назди агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад, аз ҷумлаи корхонаҳои калонтарин дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба шумор рафта, иқтидори истеҳсоли он дар як шабонарӯз 90 тоннаро ташкил медиҳад. муҳасилоти истеҳсол намудаи ин корхона айни ҳол дар шаҳру ноҳияҳои минтақа бо нархҳои дастрас ба фурӯш бароварда мешавад. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ. яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин таъмини амнияти озуқавории мамлакат мебошад ки дар амалӣ гаштани ин ҳадаф корхонаҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти хӯрокворӣ низ саҳми босазо доранд. корхонаи орди суғдиёни шаҳри Кӯлоб ки дар назди агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад, аз ҷумлаи корхонаҳои калонтарин дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба шумор рафта, иқтидори истеҳсолии он дар як шабонарӯз 90 тоннаро ташкил мекунад. орди истеҳсол намудаи ин корхона сифати хуб дошта ба талаботҳои имрӯзаи истеъмолкунандагон ҷавобгӯ мебошад ва навъҳои гуногуни орд истеҳсол карда мешаванд. ҳамчунин се намуди халтаҳои орд бо вазнҳои 10, 25 ва 50 килограмма истеҳсол карда мешаванд ки мизоҷон метавонанд бо имконият ва ё хоҳишашон аз онҳо харидорӣ намоянд. арзиши ҳар як халта орди дар ин корхона истеҳсолшуда нисбатан паст буда аз дигар нуқтаҳои савдо фарқ дорад. бо мақсади таъмини аҳолии минтақа бо орди хушсифати ватанӣ, кормандони корхона кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки нуқтаҳои фурӯши ордро бештар намоянд. айни ҳол дар назди корхона як фурӯшгоҳ дар бозорҳои шаҳри Кӯлоб ва 4 ҷамоати он, ноҳияҳои Фархору Ҳамадонӣ, Шамсиддин Шоҳину Муъминобод, Балҷувону Ховалинг нуқтаҳои фурӯши орд мавҷуданд ки дар баробари орд равғану биринҷ, ярмаи ҷаву марҷумак, равғану шакар ва дигар намуди донагиҳоро таъмин менамоянд ки аз онҳо сокинон бо қаноатмандӣ харидорӣ мекунанд. барои ба нуқтаҳои савдои шаҳру ноҳияҳо бурдани халтаҳои орд дар корхона техникаҳои боркаш мавҷуданд ки ҳамарӯза мувофиқи талаботи мизоҷон ба мағозаҳо бор мекашонанд. дар корхонаи мазкур таъмини мутахассисон ба сифати маҳсулот низ таъсири мусбит расонид. айни ҳол 30 нафар коргарон дар як баст ба кор ҷалб гардиданд ки бо хӯроки гарм таъмин буда маошашонро сари вақт мегиранд. гандумро аз ҷумҳурии Қазоқистон тариқи роҳи оҳан ба корхона ворид менамоянд. ҳамчунин хоҷагидорону кишоварзони шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб низ метавонанд маҳсулоти ғалладонагии худро ба ин корхона оварда бемамоният орд кунанд. кормандони корхона мақсад доранд ки дар оянда дар дохили корхона сехҳои истеҳсоли маҳсулоти нониро ба роҳ монда ҷойҳои нави корӣ фароҳам оранду хизматрасониро боз ҳам беҳтару хубтар намоянд. Раҳматалӣ Назрӣ, Эраҷи Қурбоналӣ, Ахбор. новобаста ба мушкилоту монеа ва омилҳои таъсиррасон рушди воқеии иқтисодиву иҷтимоии кишвар таъмин гардида, танҳо дар нимсола якуми соли 2025 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шуд. тафсилоти бештар дар гузориши Мансури Ҷалола. дар нимсолаи якуми соли 2025 сарфи назар аз таъсири омилҳои беруна, рушди босуръати иқтисодии мамлакат аз ҳисоби афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, гардиши савдо, боркашонӣ, мусофиркашонӣ таъмин гардидааст. маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ марҳила ба марҳила афзуд ки ин ҷараён ба ҳар яки мо маълум аст. дар ин давра ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 7.8 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 8.1% ташкил дод. суръати рушди иқтисоди миллӣ дар нимсолаи якуми соли равон асосан аз ҳисоби зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 24%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 14.6%, хизматрасонии пулакӣ 12.8%,
кишоварзӣ 9.7%, боркашонӣ 9.3%, гардиши савдо 9% ва мусофиркашонӣ 5.8% таъмин гардид. пешрафти иқтисодиву иҷтимоии кишвар бар рушди соҳаи саноат ва тақвияти иқтидорҳои нави истеҳсолӣ вобастагии зич дорад. бо назардошти ин ҳукумати ҷумҳурӣ барои мавриди истифода қарор гирифтани иқтидорҳои мавҷуда ва ташкили корхонаҳои наву афзоиши истеҳсолот чораҷӯӣ менамояд. дар нимсолаи якуми соли равон дар соҳаи саноат ҷиҳати ноилшавӣ ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати кишвар, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва таъмини талаботи бозор бо маҳсулоти рақобатпазири ватанӣ, ба кор андохтани иқтидорҳои нав, истифодаи пурраи иқтидорҳои истеҳсолӣ ва содиротӣ, инчунин таъсиси ҷойҳои нави корӣ як қатор тадбирҳо амалӣ гардиданд. дар ин давра дар кишвар 218 корхонаи нави саноатӣ бо 3429 ҷойи нави корӣ мавриди истифода қарор дода шуданд, ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ 29 миллиарду 617 миллион сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 24%-ро ташкил дод. дар самти ҷалби маблағ, сармояи дохиливу хориҷӣ аз ҷониби ҳукумат чораҳои фаврию зарурӣ андешида шуда, барои нигоҳ доштани рушди устувори иқтисодию молиявии мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар натиҷаи андешидани чораҳои амалӣ дар моҳҳои январ-июни соли 2025 гардиши савдои хориҷӣ 4 миллиарду 731.4 миллион долларро ташкил намуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 7.2% ё 316.9 миллион доллар афзоиш ёфтааст. бо вуҷуди таъсири омилҳои берунии иқтисодиёти мамлакат, бо талошҳои муассири ҳукумати мамлакат сол то сол рушд меёбад. афзоиши истеҳсоли маҳсулот имкон медиҳад, ки ҷойҳои нави корӣ афзуда, сатҳи зиндагии мардум баланд бардошта шавад. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. сарбаландиву хонободии шумо таманнои ҳамешагии мост.